10 такам 8 субҳи панҷшанбе ва рӯзи дуюми қабули имтиҳоноти дохилшавӣ ба макотиби олӣ садҳо нафар довталаб пушти дари нуқтаи имтиҳонсупорӣ бо ниқоб дар фосилаи иҷтимоӣ ва албатта беқарор то чанд лаҳзаи дигар шурӯъ хоҳад шуд. Имтиҳоноте ки тақдири баъдии ин ҷавононро рақам хоҳад зад. Ман Абдулло Ғурбатӣ ҳастам, имрӯз навбатдори шумо. дар бораи маркази миллии тестӣ, донишҷӯёни оянда ва дар бораи орзуҳо ва имкониятҳои онҳо хоҳем гуфт. дар Тоҷикистон шурӯъ аз 1 июл имтиҳонҳои қабулӣ ба макотиби олӣ ва миёнаи касбӣ шурӯъ шуд. Ҳамасола беш аз 100 000 довталаб шанси худро барои соҳиб шудан расман ба унвони донишҷӯӣ имтиҳон мекунад. Имсол ин имтиҳонҳо бо риояи меъёрҳои беҳдоштии гигиенӣ қабул карда мешавад. Дар даромадгоҳ ҳарорати ҳар як донишҷӯ санҷида ва дастонаш бо маҳлули махсус безарар карда мешавад. Зиёда аз ин, дар низоми имтиҳонсупорӣ бо дар назардошти вазъи эпидемиологии кишвар тағйирот ворид гашт, ки тибқи он довталабон имтиҳонҳоро дар як рӯз месупоранд. дар солҳои қаблӣ ду имтиҳон месупорданд, ки имтиҳони аввал ин имтиҳони умумӣ буд ва имтиҳони дуюм имтиҳони тахассусӣ буд. вале ин сол ин ду имтиҳон ба ҳамдигар муттаҳид карда шуда як имтиҳон месупоранд. гурӯҳи ихтисосҳои кластери дуюм, ки фаъолияти соҳибкорӣ ва бонкдорӣ ба он шомил аст, баъд аз ихтисосҳои соҳаи тиб зиёдтарин хоҳишмандонро дорад. довталабони ин ихтисосҳо мегӯянд барои ин рӯз омодагии ҷиддӣ гирифтанд ва аз худ бовар доранд. хеле кӯшиш кардам, муддати 1 сол хонда будам ва ман ба инҷа тайёр шуда омадам. Тайёрӣ дидагем 11 сол хондем. Бо хай иловагӣ мерафтам, ай интернетам, ай чизое дар кӯҳам ҳама хондам. Ман метавонам, ман ба худам бовар дорам, метавонам мегӯям. аз чанде аз онҳо ҳамчунин пурсидам, ки бо кадом орзуҳо ба ин имтиҳон омаданд ва дар оянда чӣ нақшаҳо доранд. аввалин орзум ҳамин дар донишгоҳ дохил шудан аст. орзу дорем, ки ҳамин дипломи олиро гирифта дар ягон ҷо кор кунем. чизи ҳамин Тоҷикистон ба пеш бурдан, ҳамин муаррифӣ кардан дар дигар давлатҳо нишон додан, ки мақсад Тоҷикистон метавона ҳамин ранги дигар давлатҳо хушак нишон дода. дахлнопазирии раванди имтиҳонҳо бисёр ҷиддӣ назорат мешавад. ҳеҷ як нафар ҳақ надорад, ки ба ин синфхонаҳо ворид шавад ва дилхоҳ алоқа бо берун қатъиян манъ аст. волидон ва наздикони довталабон дар толори махсус имкон доранд, ки аз тариқи дурбинҳое, ки дар он синфхонаҳо гузошта шудааст, фарзандони худро бубинанд ва ҳамчунин дар ин ҷо мутахассиси марказ ба волидон корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронад. бояд таҳқиқ кард, ки дар ҳар сурат набояд волидон бояд дар ҳар сурат фарзандони худро дастгирӣ ва дилбардорӣ кунанд. ки мо маҷбур мекунем аз вай мутахассис намебарад. вай ҳамун агар диплом ҳам ки гирад аз он мутахассиси хуб намебарад. барои ҳамин ҳамеша бачаҳоро бояд дастгирӣ кард ва фикри онҳоро аввал ба инобат гирифта, баъд ба онҳо тавсия бурд. дар баромад довталабонро падару модарон бесаброна ва ҳамчунин наздиконашон мунтазир ҳастанд, онҳоро истиқбол мегиранд. аҷиб аст, тақрибан чеҳраи ҳамаи бачаҳо, ки аз утоқи имтиҳонсупорӣ хориҷ мешаванд, ғарқи шодӣ ва хурсандӣ аст ва ман, ки як замон мисли онҳо довталаб будам, эҳсоси онҳоро дарк мекунам. طبق حسابات مرکز ملی تستی بیش از 80% داوطلبان حتما به دانشگاه‌ها راه می‌یابند. این جوانان هم حتما دانشجو خواهند شد و تا 4 سال آینده آن را ختم خواهند کرد. من باشم از آنها پرسیدم که آیا باور دارند که بعد ختم دانشگاه در وطن جای کار یافته و صاحب درآمد می‌شوند؟ بله، باور دارم. در اون من نمیدونم، ولی در اگر و کارگر نغز باشم، اسپسیالیست نغز باشم، میام جای کار. باوری داریم که بعد از ختم دانشگاه کار میافته، کار میکنه در این تاجیکستان. بله، چرا نه؟ اما جای کار هست تامین میکنن. بله حتما. در همین شهر دوشنبه خودمون فیلیال بانک دا، یگان کاری بانک دا. باور دارم، چون که اگر خواهش باشد همه چی میشود. همه چی از کوشش وابسته است.